Салом алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист ТҶК. Усто ҳастем, хушбахт. Ва айни ҳол чӣ хеле ки мебинед, мо дар Москва қарор дорем. Мо яъне гуфта будем ки ба Москва мерем, бародарони азиз, ки мо дар ин ҷо даъват карданд барои кор ва хостем ки як бор ба Русия биёем. 6 сол ки омадагӣ набудем, ки омадем, ина насиб монда ки бедай Россия омадем. Иншоалло бо ҳамон намуди кор монда, яъне бо дар инҷа зиёдтар, яъне корое ки аз саршавиш чӣ намуд коре ки мекунем, аз саршавиш то охирша ба навор мегирем, ба ҳаратон пешниҳод мекунем. Бо иншоалло касе ки агар яъне желанкаш Абдулкара ёд гирифтаам боша, бо тезтар ёд мегира, бо хубай. Ва ина, бародарони азиз, дар Москва қарор дорем. Ина озид дар светофори судагӣ ҳастем, ки нав расидем. Салом алейкум, брат, салом. Шамсиддин Наҷмиддин, хо-хо, Ваҳдат 08, гап нест, бародарони азиз, лайка мондан гиред, эфир паҳн шава. Ина дар Москва қарор дорем. Москва дар шаҳри Зеленоград, под Москвада. Садоқал филм, короче, шефсозӣ Россия да соқ саломат дар Москва. Бале, бале, бародар, шукри худо меша соз, соқ саломат, бале, расидем. Назаралӣ, интернетат бепул омадем. Бугӯ, чи интернетат бепул да омадем, дуромадӣ чи? Бале, хай, интернетам дар инҷа хуб аст, яъне бо беҳтарин аст ки намечаспа, бо барои шумо шуда бо прямой эфир кардан. Ина бачако қатъи ҳама бачако дар Русия ҳастанд. Бачако қатъи рафтестем ба ҷои корам. Кӯи қадар Тоҷикистон кардем, яъне хизмати ватана кардем, бо ки дар ин ҷо даъватмон кардан, хост ба Русия биёем, ки ман пеш дар шаҳри Перм ва Тюменда ки об кор кардагӣ будам, дигар корода, яъне корҳои наружный да ва бисёр ки корҳои яъне внутренний кардагӣ ҳастем. Абдулка бо ба ин ҷо дар Русия даъватмон кардан, бо омадем инҷа. Инҷа бо корҳое ҳастае ки бо ма кардагӣ мекунем, ки ман боварӣ дорам, аз айбдаи ҳама кор мебурам ва бо нишонтон метим чӣ хел сохтан дар кор, чӣ хел чиндан дар кора, ҳамаша аз саршавиш бо тамошо мекунед, ёд мегиред. Фақат шумо якин дастгирӣ кардан гиред, лайкҳоро зер кардан гиред, ки ҳамин видео паҳн шидан гира, видео паҳн шидан гира и чӣ мешава, обрӯи миллати худмон. Ва барое ки ман пеш орзу доштум, ки анамихи барномаҳоро тамошо мекардам, нигоҳ мекардам, мегуфтум марам як бор ба орзу мақсадам бирасем, ки барои ҳамин ватани худмон нишон тим мардумда, ки бинанд, ёд гиранд бо забони яъне тоҷикӣ. Ва бинед ки бо чӣ хел бо хости худо туғрӣ шид, яъне ман ҳамин ҳунарро омӯхтам ва ҳамаша ба навор гирифта пафтесам. Даже ду видеое ки охирон пафтум, квартира буд, рафтам, ҳамаша дар бораш гап задам, ки чӣ хел, чӣ хел мо чӣ кардагӣ будем. Квартира дар Гипрозем қарор доштан, яъне дар Гипрозем буд кардагӣ будем, ҳамаша нишон. Садоқат Филмс, ба шумо пешравӣ хоҳонам. Гап нест, бародари азиз, лайкат зер кардан гиред, эфир паҳн шава. Чотами лайкотон, бародаро, лайкҳо кам, ҳамин лайк гирем, лайк хиден, эфир паҳн мешавад, медурем, чақчақ кардан мегирем. Гап нестай, бародаро, як таеда барои лайкотонда гап нестай. Ман иншоалло дар ҳақтон дуо кардан мегирам, ҳамеша дастотон пурфайзу баракат бошад, яъне пастяни серпил бошед, ҳеҷ гоҳ хор нашавед, ҳамеша сарбаланд бошед. Дар ҷое бошед набошед, бародарони азиз, сарбаланд бошед. Мо чием? Мо ҳамамон ягем. Мо бояд якдигарро дастгирӣ кунем. Яъне мо бояд бахил набошем. Мо устор ҳам бошем, бояд бахил набошем. Барои ки кори дунё, бародарони азиз, тамомшавӣ надорад. Боби ман ҳами қадар устройка кор мекард, мирд бар равбони верашам пайгири ҳамӣ. Ва мо чӣ кор мекунем? Мо барои шумо ҳастем ки яъне ҳунармона гап занем, ки фасада чӣ хел задан дар курай, кафела чӣ хел чиндан дар курай, чӣ хел расход кардан дар курай, чӣ хел кирпича чиндан дар курай, ки як кас дига бо ёд гирад. Ҳаст ай нафарое ки меян як ҳаёт азоб мекашанд. Дар Русия худам ки ҳами хел будам, бародаро, ва мехоҳам ки бародаро азоб накашанд, яъне як ҳунар омӯзанд, ки пага дар коршон шава, пага хор нашаванд. Ҳунар омӯзи хубай шаҳр нест. Мисол, агар 100 раис ҳам бошӣ, 100 як чиз дигар ҳам бошӣ, бояд ки як ҳунар дошта бошӣ. Як рӯз на як рӯз дар кор мешавад. 100 рӯз дар бор, мегӯянд, як рӯз дар кор. Барои ҳам қазиқ нашавед, фақат лайка зер кардан гиред, наворҳоро паҳн кунед. Ман чӣ кор мекунам? Ҳамаи корро ба шумо нишон медиҳам. На, бародарони азиз, Москвадаем, шаҳри Зеленограда, на ба ҷои кор рафтесем. Дар Тоҷикистон нашид, ҳатумая ҳатуши Тоҷикистон да меша, бародар, хай ки бо ба Русия даъват мон кардан, яъне Москва бисёр бачаҳако даъват кардан, занг задан ки бихе биё, бихе биё, чанд сол Россия рафтагӣ набудӣ, бихе биё. Хай омадем Россия, 6 сол омадагӣ будум. Мо хостем ба Русия сафар кунем, хеле ки дидед, ба ризоги Худованд мо Россия омадем, саломат гузаштем. Ва мо мехоҳем ки аз ин, яъне ҳастаи корое ки мо бисёр омӯхтагӣ нестем, ҳамон корро бо мегирем, съёмка мекунем, бо нишонтон медиҳем, ки нини хеле хеле сохтан дар курай. Мисол, бояд мо чӣ кор кунем? Мо бояд ҳунармона як аз нишон диҳем, ки ҳунар як аз баъди сари мо ёд гирад, бо хубай дар корш бошад дар оянда. Мо бояд бахил набошем, мо бояд ҳамеша дӯст бошем, якдигарфаҳм бошем, ки якдигарро ёд. Гап нестем, бародарони азиз, ки эфира дастгирӣ кардесем. Наинҷон, секрет, секретҳои устогӣ. Салом, усто, ҳаминҷа корот соз буд ку? Бале, бародар, корот беҳтарин буд. Ҳамун ватани худмон хай бисёр даъват мекардам бачако, роҳҳои дур, роҳҳои наздик. Мо пеш ҳамин омаданам як се чорта кор биромад ва дар инҷа ки бо рафиқҳо ҳастанд дар Москва, як 6 сол наомада будем, бисёр даъват кардам ки бихе биё, бихе биё. Бо хай омадем, Москва омадем, гуфтем як бо дар инҷа кор кунем. Дар инҷа аку бисёрам наместем, ҳамин хуб местем я 7 моҳ, 8 моҳ, ха чанд қай ки Худо ризо боша, ҳам қа местем. Бо видео када парфтан мегирем, бо тамошо мекунем. Тоҷикистонда, бародарони азиз, барои кор агар бигӣ, хай бисёрш мегӯянд ки кор нестай, кор нестай. Мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд ҳамин отделкара тамоми нозукиш хати ёд гирем. Вале ман ҳамаша нишонтон метим, ёд мегирем, зиқ нашавем. Вақте ки ёд гирифтӣ, дар ҳамон ватани худмонам бошӣ, кор бисёра, яъне ай кор гирезон мешӣ бениҳоят. Бе ҳамин ютубам кор бисёр даъват мекунанд, ҳам хел даъват мекунанд, ки иш даъват мекунанд ва иш даъват мекунанд, ва ё сифати кортона нигоҳ мекунанд. Сифати кора ки ёд, мақсад, аҳамият додӣ, тамоми нозукиш хати даъватат мекунанд, кор кардан мегирӣ, аҳ бекор намемонӣ. Якем хай буд, ҳар ка ҳар хела мехо. Як хел одаме ҳаста ки мехоҳад, мисол, дигар давлатҳо бирава, Германия бирава, мисол, давлатҳои хориҷа бирава кор кунад, Турсия. Ҳамин ҳунарра дошта бошӣ, дар кадом давлате бошӣ набошӣ, иншоалло, ман боварӣ дорам ки хор намешӣ, барое ки ҳунар чизи хуб аст. Наимҷон, секретҳои устогӣ. Ман ҳам Москва меравам. Гап нест, бародар, биёхи, биё, бо қахай дар Россия кор кун яр. Кор мекунӣ, хела корро ёд мегирӣ. Бо ҳастай корҳои дар Русия ки мисол ман наметавонам, рости ман конкретиша гап мезанам ки наметавонам. Бо ки кор кардам, вақте ки усто бошӣ, агар натониям, уже метавонӣ ки мисол ҳамон кора гирифтӣ кардӣ, ёд мегирӣ. Ҳамин хела и ҳамин отделка ранги ҳамон чи айда бигем, ранги ҳамин забон айда, забоне ки ҳамин тоҷикии химон ё забони хориҷӣ ҳар рӯз як чизи нав, як чизи нав баромадан мегирад. Ҳамин кори отделкарам, кори стройкарам ҳамин хела чизе ҳастае ки ман кардагӣ нестам. Мисол ҳамонро мекунӣ, ёд мегирӣ. Ҷои ягон чизиш нестае ки мо бояд изо бикашем ки ман устоему ҳамин корра наметавонам. И бояд ин хел набошад. Мо бояд чӣ кор кунем? Мо бояд кӯшиш кунем ки ёд бигирем ҳамон корра. Бо бояд дигар кас нишон диҳем, як кас дигар ки нишон додем, бо вай ёд мегирам. Салом алейкум, хушбахт, кадом шаҳр омадӣ? Салом алейкум, бародар мастер. Ма ба шаҳри Москва, Зеленоград, агар фаҳмида бошӣ, Подмосковье, ҳамон ҷо омадагӣ ҳастам. На, бачаҳако хати оли ҷои кор рафтесем. Ҷои корам бениҳоят дур буда, хела чиз рафтесем. Бароям ҳамо ба шумо як эфир кардем ки бояд дастгирӣ кунем бачаҳако. Ина хела дастгирӣ кардем, лайкҳоро гузоштесем. Салом алейкум. Салом алейкум. Гап нестай, бародарони азиз, ки дар эфири мо омадед. Мо усто ҳастем, устои отделка. Хуш омадед ба канали специалист ТҶК. Бо шумо ҳастам ҳамеша, усто хушбахт. Яъне агар наворҳои маро тамошо кунед, бародарони азиз, ма як бисёри хай бародаронро менавиштанд дар комментариҳо, мегуфтанд ки ай аввал то охирша нишон медиҳем. Мо бисёр ба телефон съёмка мекардем ва хостем ки яъне аз сари нав камера бигирем, яъне аппаратумонро соз бикунем. Ҳамон коре ки мо мегирем отделкара, мисол ё кафела ё ки обоя, ай ҳамон саршавиш то охирша нишон медиҳем. То охирша ки нишон додем, яъне бо камера хубтара ки бо качествоаш баландтара, бо шумо мебинед, то охирша ёд тамошо мекунед, бо як чи ёд мегиред. Ҳамаша нишон медиҳем, обоишам ёд мегирем. Ҳаста одамое ки мехоҳанд обоя ёд гиранд, на ин ки обоя чанд кор, мақсад ҳамин корҳои осона ёд гиранда, чем ҳамин кори вазбин кардана, нагрузка, корҳои нагрузкара бояд чира ёд гирӣ хубай. Наимҷон, секретҳои устогӣ правильно мегӯӣ. Ба ранги худат устоюм, ҳамиҷа туда бекор нестам. Худо ба шукр. Бале бародар, бале, ҳамин усто бошӣ, усто ки ҳамин акай Наимҷон ки навиштеса. Бародаро, як чиза фаромӯш накунем ки мо вақте ки бисёри ҳамин бародарои мо бисёрш ҳамин отделкара мегиранд, нозукида аҳамият наметиҳанд, мегӯянд э меша меша. Бояд мо хена бошем. Вақте ки нозукида аҳамият додем, ҳамун соҳиби хонаро аҳамият тиҳен. Ҳамун соҳиби хона вақте ки шумо корро качество мекунед, ман бисёр аҳамият додагӣ ҳастам. Даже место шуморо нигоҳ мекунад, 3 моҳ ҳам бигӣ нигоҳ мекунад, 2 моҳ ҳам бигӣ нигоҳ мекунад. Бо ваям агар корам надошта боша, як хеш таворша мегӯям, мисол хеш таворша мегӯям ки ҳам одам да занг бизанед. Ҳунар дорам, мақсад ҳунараш хуб аст, даъватон мекунам, мерен, аҳ бекор намемонам. Ина бародарони азиз, гусалачҳои Россияро бинед, чӣ хеле ҳама алачак алачак ай. Ина ина лайра адаман кадаги ҳастем, бо нигоҳ дорам. Шинохти ҳамчин мура. ТҶ мастер, зинда бошӣ, муваффақият дӯстам. Гап нестай бародар, ҳазор раҳмати калон. ТҶ мастер барои беҳтаритон, барои лайкотон ки лайка дареғ надоштед, яъне гузоштед дар эфири мо. Ва вақте ки шумо лайка мегузоред, бародарони азиз, эфир паҳн шидан мегирад, бародаро даромада тамошо мекунанд ки мақсад ҳам эфир барои чӣ бошад, ки бисёрш ки намедонанд. Агар меҳмони канали мо бошем, бародарони азиз, дастгирӣ кунед дар канали специалист ТҶК. Тамоми намуди нозукии отделка аст, яъне ман гуфтагӣ ҳастам, тарзи сохтанша, тарзи чорнавоишам аст, тарзи чистовоишам тамошо мекунед. Хай, ман боварӣ дорам ки як чиш не як чиш ба шумо маъқул мешавад. Мас таҷмастер, э гусала кам, э гусала кам кам говорам. съёмка ки. Э, гап нест, бародар, гап нест. Гово набудан, охи фақат гусолаи маъша. Инҷа дар тарафи мошин рафтесем, бародарони азиз. Раҳои ҷанам ранги раҳои мо будаи хай. Меган раҳои Москва кантар бор росттарай. Ҳам трассош росттар будай. Ҳам раҳои ҳам қишлоқҳои химон содай ки бо ки короче кам кам эфир намечаспа. Инҷа асфалт ҳам ҳаста, яки ҳамин парида парида мерида короче дар инҷа. Таймаст. Наимҷон секретҳои устоги устод рафти чӣ? Ха, агар кор наёфтем, бародар, магар гов чаронда гардем дар ҳаминҷа. Шамсиддин Мирзоев дамшо видео. Шамсиддин гап нестем, бародар, иншаалло видео мекунем. Ана мирӯз мо шав, яъне дина шав соати 11-12 шав через Казан ки будем, через Казан омадем. Хай, рости гап, паспортҳоро ҳам нав будан, 1-2-3 соат вақтмона гирифтан, гардонданмон 13 нафара. Бо ай сари нав хай гузаштем соқ саломат. Дер камтар дер шид, омадем, расидем дар ҷои кормон соқ саломат ва иншаалло ки мо аз сари нав видеои нав нав ба навор мегирем, бо нишонтон метиҳем, бо тамошо мекунед. Бо видеои бо Россия, корҳои Россия, бо дигар корҳои Россия бисёрш мегӯянд ки масалан фигура фигураи хеле бақувват надорад, лекин мо кӯшиш мекунем ки тамоми корша, яъне паутинкара чӣ хел задан дар курай, мисол шпаклёвкара чӣ хел кардан дар курай, краскара чӣ хел задан дар курай, ҳамаша видео мекунем, мепартем. Ӯ коре нест, ҳами отделка ӯ коре нест. Мо вақтш дамарам, бародарони азиз, вақтш дамарам метарсидим ҳами отделкада, мегуфтум бигирам, як ма спорида метонам, наметонам. Баъдам хам хел ососа кор кардем, ёд гирифтем. Вале ҳам мо бояд ки чӣ кор кунем, на нотарс бошем, яъне кора ки гирифтем бояд кунем дар канса, напардем. Вақте ки кора гирифтем, яъне чӣ мешем, тамоми нозукиш қати кор вай кардем, аҳамият додем, мешем усто. Усто ки шидем, тамоми инсон шуморо даъват мекунад, бародарони азиз, зиқ нашавед. Тамоми инсон дигар хитон ай кор гирезон мешед, ин даъватон мекунад, вай даъватон мекунад, биён дар хони ма кор кунед. Нар чизи хуб. Ина инҷа омадем, русо ҷамъ шидиям, маҷлисай ча инҷа? Ё ҷинозай ча? Помощник оварда қатид Назарали Хайсан, Назарали Ҳисайнов помощник оварда қатид. Не, ё акам бародарое ки моро даъват карда будам ба ҷои кор, мошин қатӣ нарафтестем, як қишлоқ рафтестем. Короче, корай чай амҷа брин тамошо кунем, ки аввал як корро тамошо мекунем, баъд корра сар мекунем. Усто муваффақият бошӣ, панот ба Худо бо шумоем. Гап нестай, акай Наимҷон секретҳои усто нестай, бародар, барои дастгириёт, барои лайкот ҳазор раҳмати калон. Иншалло морам бо шумоем. Таҷ мастер билет чанд нархаш? Билет, бародар, ман 6000 русӣ гирифтам билета. 6000 сомон, 6000 сомон гирифтам. 20 рӯз пеш гирифтам. Яъне ман 24 ма 25 буд, ман чида гирифтам? 20 рӯз пеш 6 числада гирифтам. Худаш ки кор доштам дар Тоҷикистон, корам яъне ҷо кор гирифтак будем, бародаро. Ҳамун кора напартофтем, ба хотири ҳамун кор, ба хотири ҳамун кор мо билета дар 24 гирифтем. Ҳамун коре ки потолоке ки якта сиёҳ дар қати пастафкаш сохта будем, чорнавои хеле сиёҳ, фигурош сиёҳ буд. Ба хотири ҳамун потолок шида, бародарони азиз, мо яъне кора напартофтем, Билета дар 24 гирифтем ва соқ саломат бинем, ки дар Русия ина бародаро хати як ҷоя ина кор мекунем. Хай, бародарони азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон, ки лайка дареғ надоштен, дар эфири мо гузоштен. Лайкам хела шид, гап нестай. Бо чӣ кор мекунем? Кора ки сар кардем, ягон коре ки конкретно ба навор мегирем, бо видео карда баҳратон пешниҳод мекунем. Ман боварӣ дорам, ки дар ҳамаи шумо маъқул мешавад. Якем лайка зер кардан гирем. Ҳамин лайк гузоштани шиша мо ҳамин қадар меҳнат мекунем, шумо як лайк, фақат ҳамин лайкан зер кардан гирем, видео паҳн шавад. Аки лайк барои чӣ мо бисёр мегӯем, бародарони азиз, ки вақте ки шумо дар видеои мо лайка мемонед, видеои мо паҳн мешавад. Яъне тамоми давлатҳо, ки моро тамошо мекунанд, дигар давлатҳо, Украинаву, мисол, Беларусияу, Германияу, Америка, дигар давлатҳо, ки тамошо мекунанд, бо хай тамошо кунанд, бо чиай обрӯи мо, ки моро, мисол, ҳунар дорем, як кас дигар нишон медиҳем. Гап нестай, бародаро, хай.